дуруд ба бинандагони гиромӣ ва мухлисони футбол. То оғози бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон 2026 ҳамагӣ 55 рӯзи дигар боқӣ монд. қарори ниҳоии Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ дар бораи иштироки дастаи мунтахаби Эрон эълон гардид. Дар ин бора президенти Мексика Клаудия Шейнбаум изҳор дошт, ки Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ ниҳоят қарори ниҳоиро дар бораи он ки мунтахаби Эрон бозиҳои худро дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар куҷо баргузор мекунад қабул кард. Гуфта мешавад, ки бозиҳои мунтахаби Эрон аз маконҳои қаблӣ муайяншуда кӯчонида намешаванд ва чунин имконият нест, зеро барои таҳвили бозиҳо мушкилиҳои бузурги логистикӣ зарурат доранд. Пештар мунтахаби Эрон бо ишора ба масъалаҳои амнияти дархост карда буд, ки бозиҳои худро на дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, балки дар Мексика баргузор намояд. Дар доираи бозиҳои гурӯҳи Ҷи ҷоми ҷаҳон Эрон бояд бо мунтахабҳои Белгия, Зеландияи Нав ва Миср рақобат кунад. мавзӯи ширкат кардан ва накардани мунтахаби Эрон дар ҷоми ҷаҳони соли 2026-ро Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ баррасӣ карда, чанд фарзияи нави худро мавриди баҳсу андеша қарор медиҳад. аз рӯи пешниҳодҳо Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ имкони ташкил кардани бозиҳоро, яъне бозиҳои байни қитъавиро ба роҳ монданӣ аст, агар тими миллии Эрон аз иштирок дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 даст кашад. дар ин бора нашраи RMS Sport хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, бо сабаби шиддат гирифтани вазн дар Ховаримиёна эҳтимол дорад Эрон ба мусобиқаи ҷаҳонӣ наравад. дар чунин ҳолат имкони иштирок дар мусобиқа барои дастаҳое пайдо мешавад, ки дар марҳилаи интихобӣ рохат гирифта натавониста буданд. аз ҷумла пешбинӣ мешавад, ки дар бозиҳои эҳтимолӣ плей-офф ду даста аз Конфедератсияи футболи Осиё ва ду дастаи дигар аз Иттиҳоди ассотсиатсияҳои футболи Аврупо УЕФА иштирок кунанд. дар ин ҳолат тими миллии Италия, ки дар бозии ҳалкунанда аз Босния ва Ҳерсеговина мағлуб шуда буд, метавонад боз як шонси дигари рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳонро пайдо кунад. сармураббии собиқи тими миллии Умон Карлош Кейруш расман сармураббии нави тими миллии Гана таъин гардид. Федератсияи футболи Гана ин қарорро дар сохунаи расмии худ эълон кард. ҳоло яке аз мураббиёни пуртаҷриба ва шинохтаи ҷаҳонии футбол ба лоиҳаи нави худ дар қитъаи Африко бори дуввум фаъолияташро оғоз мебахшад. Кейруш дар тӯли раҳнамоии мураббигиаш бо чандин тими бузурги ҷаҳонӣ кор кардааст. ӯ роҳбари дастаҳои миллии Португалия, Эрон, Миср, Колумбия, Африқои Ҷанубӣ ва Амороти Муттаҳидаи Арабро ба уҳда дошт. дар сатҳи клубҳо бошад, ӯ дар Реали Мадрид кор кардааст ва ҳамчун ёвари сармураббӣ дар Манчестер Юнайтед низ фаъолият дошт. акнун вазифаи нав барқарор кардани нуфуз ва қудрати тими миллии Гана, ки дар ҷаҳон бо номи Black Stars маъруф аст, ба дӯши ӯст. ин тими африқоӣ ҳамеша ҳамчун яке аз рақибони ҷиддӣ дар мусобиқаҳои бузург ба ҳисоб меравад ва аз Кейруш натиҷаҳои баландро интизор мешаванд. фаромӯш набояд кард, ки тими миллии Гана дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар гурӯҳи душвор қарор дорад. онҳо бо дастаҳои Англия, Хорватия ва Панама рӯбарӯ мешаванд. Карлош Мануэл Бриту Леал Кейруш 1 марти соли 1953 ба дунё омада 73 сола мебошад ва шаҳрвандии Португалияро дорад. дар фаъолияти футболиаш дар мавқеи дарвозабон бозӣ кардааст. як хабарро аз ҳамлавари 41-солаи клуби Ан-Наср ва тими миллии Португалия Криштиану Роналдо дар бораи эҳтимолияти иштирокаш дар ҷоми ҷаҳони соли 2030 соли 2026 не пешкаши шумо мегардонем. дар мусоҳибае ки ӯ ба шабакаи DAZN нашр кард, Роналдо гуфт, ки ҳанӯз аз орзуи бозӣ дар ҷоми ҷаҳон даст накашидааст. ӯ таъкид кард, ки ҳатто дар синни 41-солагӣ ҳам мунтазам гол мезанад ва ҳоло ҳам худро дар сатҳи баланд эҳсос мекунад. ӯ гуфтааст: ман ҳанӯз имкони иштирок дар ҷоми ҷаҳони 2030-ро дорам ва рад накардаам. ман ҳар ҳафта гол мезанам. шояд ман тавонам боз 4 соли дигар бозӣ кунам. ҷоми ҷаҳони соли 2030 ба таври истисноӣ дар чанд кишвар баргузор мешавад. марҳилаи ифтиҳоии он дар 3 кишвари Амрикои Ҷанубӣ: Уругвай, Аргентина ва Парагвай
خواهد گذاشت. قسمی اساسی مسابقه باشد در اروپا و آفریقا در کشورهای اسپانیا، پرتغالیا و مراکش دایر می شود. تا حال بهترین نتیجه تیم ملی پرتغالیا در جام جهان جای سوم در سال 1966 می باشد. اکنون با احتمال بازی رونالدو در سال 2030 مخلصان باز هم امیدوار بشوند که آن رکورد و تاریخ را می تواند تغییر دهد. حملگر کلوب ریال مادرید و تیم ملی فرانسه کلیان امباپه درباره جام جهانی آینده و مسیر کسبی خود اظهار نظر کرد. جام جهان با گفته امباپه یکی از لحظه‌های ویژه و بزرگترین فوتبال جهانی میباشد. او تاکید میکند که در چنین سطح پیروزی هیچگاه کار یک نفر نیست، بلکه نتیجه زحمت، متحدی و روحیه دسته میباشد. جام جهان یک لحظه مخصوص است. آن را با دیگر مسابقه ها برابر کردن نشاید. برای پیروزی صبر، استواری و منتالیته مخصوص و شما لازم است. ما آرزوی بزرگ داریم، اما همزمان باید فروتن باشیم، زیرا در فوتبال هیچ چیز کفالت داده نشده است. فوتبالباز همچنین تاکید کرد که رسیدن به سطح بلند هنوز آغاز راه است. مشکل ترینش نگاه داشتن این سطح و ادامه ترقی و پیشروی است. با گفته او کریر ورزشی همیشه موافق نقشه پیش نمی رود، زیرا در آن عامل‌های نیز هستند که از نظارت خودی بازیگر بیرون میمونند. امباپه میگوید که امروز در محیط قرار دارد که از کودکی آرزو میکرد، محیط پر از رقابت، طلبات بلند و امکانیت‌های رشد. او این موفقیت را نتیجه مهنت سخت، انتظام و طلبات دائمی از خود میشمارد. در جام جهانی سال 2026 تیم منتخب فرانسه در گروه ای با دسته‌های سنگال، عراق و نروژ وارد رقابت میشود. حملگر کلوب سانتوس و تیم ملی برزیلیا نیمار دوباره در مرکز توجه جهانی فوتبال قرار گرفت. این بار موقع او را نه تنها مربی بلکه حتی پرزیدنت برزیلیا نیز بررسی کرد. پرزیدنت این کشور لوئیس ایناسیو لولا دا سیلوا اظهار داشت که نیمار میتواند به جام جهانی سال 2026 راه یابد اگر در حالت خوب جسمانی قرار داشته باشد. من با آنچلوتی صحبت کردم. او از من پرسید به فکر شما نیمار باید دعوت شود؟ من گفتم اگر او از جهت جسمانی آماده باشد پس او به قدر کافی خوب است. سرمربی نوی تیم ملی برزیلیا کارلو آنچلوتی قبلا نیز تاکید کرده بود که با جام جهان تنها بازیگرانی دعوت میشوند که کاملا از جهت جسمانی آماده باشند. با گفته او نیمار باید پیش از همه بازی بهترین خود را برقرار کند تا امکان بازگشت به هیئت اساسی را به دست آورد. در همین حال رویخط پیشکی تیم ملی برزیلیا برای آمادگی به جام جهانی سال 2026 18 می اعلام کرده می شود. این رویخط از 26 بازیگر عبارت خواهد بود. یادآور میشیم که نیمار تا حال بهترین نشانه تاریخ تیم ملی برزیلیا با 79 گل می باشد. دروازه‌بان باشگاه نروژی بودگلیمت نیکیتا خایکین شهروندی چهارم خود را به دست آورد. او با گرفتن شهروندی نروژ صاحب 4 شناسنامه گردید. او پیشتر شهروندی اسرائیل، روسیه و بریتانیای کبیر را نیز گرفته بود. پس از ثبت معلومات در فدراسیون فوتبال جهانی نیکیتا خایکین امکانیت دارد که در هیئت منتخب نروژ به جام جهان سفر کند. نیکیتا 30 ساله در شهر نتانیا اسرائیل تولد شده است و پس از 2 سال با عائله‌اش به روسیه کوچیده است. دروازه‌بان فعالیت خود را در فشمت تورپدو آغاز کرده، بعدا در اکادمیای دیناموی مسکو، اینچنین باشگاه‌های انگلیسی چلسی، پورتسموت و ریدینگ مشق کرده است. خایکین در هیئت بودگلیمت از سال 2019 تا سال 2022 بازی کرده، سال 2023 باز به این دسته برگشت. سرمربی تیم ملی نروژ استول سولباکن درباره احتمال اشتراک دروازه‌بان دسته بودگلیمت نیکیتا خایکین در جام جهانی سال 2026 اظهار نظر کرد. 2 اپریل معلوم شد که خایکین شهروندی نروژ را به دست آورده است. من همان چیزی را میگویم که قبلا هم گفته بودم. نامزدی او برابر با دیگر بازیگرانی بررسی می شود که شناسنامه نروژی دارند. آیا او میتواند به جام جهان سفر کند؟ بله، چنین امکانیت وجود دارد. ما باید با فرود گروداس مربی دروازه‌بان‌ها نشسته همه مسائل را محاکمه کنیم.
сипас мо ӯро ба дигар номзадҳо муқоиса хоҳем кард, гуфтааст Солбакин. собиқ ҳамлагари Реали Мадрид, Интер Милан ва тими миллии Бразилия Роналдо дар бораи имкониятҳои Селесао дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 зери роҳбарии сармураббӣ Карло Анчелотти ибрози назар кард. ӯ гуфт, ки тими Бразилия дорои бозигарони хеле сатҳи баланд аст. мо Винисиус Ҷуниор дар Реал Мадрид дорем, Рафиня дар Барселона ва Эстевао дар Челси. ҳамаи онҳо бозигарони олидараҷаанд, ки дар клубҳои бузурги Аврупо таҷрибаи кофӣ гирифтаанд. ман фикр мекунам, ки тими миллӣ дар ҷоми ҷаҳон имконияти воқеӣ дорад. ман ба Анчелотти комилан бовар дорам. ӯ яке аз бузургтарин мураббиёне дар таърих аст. оё мо қаҳрамон мешавем? ин хеле душвор аст, аммо имконият ҳаст ва он аз аксари дастаҳои ҷаҳон зиёдтар мебошад, гуфтааст Роналдо. ёдовар мешавем, ки Бразилия дар ҷоми ҷаҳони соли 2026 дар гурӯҳи С бо дастаҳои тими миллии Марокаш, тими миллии Ҳаити ва тими миллии Шотландия бозӣ мекунад. Федератсияи байналмилалии футбол рӯйхати довареро, ки дар ҷоми ҷаҳонии соли 2026 фаъолият мекунанд, эълон намуд. дар ин мусобиқа 52 довари марказӣ, 88 ёвари довар, 30 довари видеоӣ ВАР иштирок хоҳанд кард. ҳамаи онҳо намояндагони 6 конфедератсия ва 50 ассотсиатсияҳои узви ФИФА мебошанд. қобили зикр аст, ки ба ҷоми ҷаҳон айти доварон аз Ӯзбекистон низ сафарбар мешаванд. ба ин гурӯҳ Илгиз Танташев, Андрей Цепенко ва Тимур Гайнуллин шомиланд. раиси кумитаи доварони Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ Перлуиджи Колина дар бораи раванди интихоб чунин изҳор доштааст. доварони интихобшуда беҳтаринҳо дар ҷаҳон мебошанд. онҳо аз гурӯҳи бузурге, ки дар давоми 3 соли охир назорат ва арзёбӣ мешуданд, пазиро шуданд. дар семинар ва бозомӯҷиҳои Федератсияи футболи умумиҷаҳонӣ иштирок карданд ва дар мусобиқаҳои ин ниҳод фаъолият ҳам карданд. ғайр аз ин кори онҳо дар бозиҳои дохилӣ ва байналмилалӣ низ мунтазам баҳогузорӣ мешуд. доварони интихобшуда аз ҷониби мураббиён омодагии ҷисмонӣ ва аз ҷониби кормандони тиббӣ аз ҷумла физиотерапевтҳо ва мутахассисони соҳаи равонӣ дастгирии ҳамаҷониба гирифтанд ва мегиранд. ҳадафи мо ин аст, ки онҳо то 31 май ҳангоми расидан ба Майами дар ҳолати беҳтарини ҷисмонӣ ва равонӣ қарор дошта бошанд, гуфтааст Колина. баъди бозиҳои охирини интихобии ҷоми ҷаҳон ҳафтаи гузашта дастаи мунтахаби Босния ва Ҳерсоговина ба гурӯҳи Б шомил шуд. дар ин бора ба шумо маълумот медиҳем. дастаи мунтахаби Босния ва Ҳерсоговина яке аз дастаҳои ҷолиби қораи Аврупо ба ҳисоб меравад, ки дар солҳои охир ба насли истеъдодноки худ тавонист диққати мухлисони футболро ҷалб намояд. ин даста баъд аз пошхӯрии Югославия таъсис ёфта нахустин бозии расмии худро соли 1995 баргузор кард. бо вуҷуди таърихи нисбатан кӯтоҳ, босниягиҳо тавонистанд зуд рушд кунанд ва дар сатҳи байналмилалӣ худро нишон диҳанд. бузургтарин дастоварди мунтахаби Босния ва Ҳерсоговина рохат гирифтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми ҷаҳони футболи соли 2014 дар Бразилия мебошад. ин аввалин ва то ҳол ягона иштироки онҳо дар ҷоми ҷаҳон буд. дар он мусобиқа даста дар гурӯҳ бо Аргентина, Нигерия ва Эрон бозӣ кард. гарчанде боснияги тими миллӣ, балки дар клубҳои аврупоӣ низ муваффақияти калон ба даст овардааст. имрӯз мунтахаби Босния ва Ҳерсоговина дар марҳилаи таҷдиди ҳайат қарор дорад. бозигари ҷавон тадриҷан ҷои ситораҳои собиқро мегиранд ва мураббиён кӯшиш доранд, ки дастаро барои иштирок дар мусобиқаҳои бузург омода созанд. ҳадафи асосии даста бозгашт ба саҳнаи бузурги ҷаҳонӣ ва исботи он аст, ки Босния ва Ҳерсоговина метавонад яке аз рақибони ҷиддӣ дар футболи Аврупо бошад. шиносоиро бо варзишгоҳҳои ҷоми ҷаҳон идома медиҳем. ҳумоюншоҳи Соҳробшоҳ ба мо дар бораи варзишгоҳи Мерседес-Бенси шаҳри Атланта ҳикоят мекунад. Mercedes-Benz Stadium ин танҳо як варзишгоҳ нест, балки намунаи воқеии меъмории футуристӣ ва технологияҳои асри 21 мебошад. Он дар шаҳри Атланта ҷойгир буда соли 2017 ифтитоҳ гардидааст ва имрӯз ба яке аз пешрафтатарин варзишгоҳҳои ҷаҳон табдил ёфтааст. бо иқтидори зиёда аз 71 000 тамошобин ин варзишгоҳ хонаи дастаҳои Атланта Falcons ва Атланта United мебошад. аммо аҳамияти он аз доираи як лига ё як кишвар хеле болотар меравад. аввалин чизе ки ин варзишгоҳро аз дигарон фарқкунанда мекунад, ин тарҳи меъмории он аст.
консепсияи асосӣ аз болҳои паррандаи шоҳин илҳом гирифта шудааст ва фасади бино аз панелҳои металлӣ иборат аст ки гӯё дар ҳаракат қарор доранд, аммо ҷузъе аз ҳама таъсирбахш боми динамикии он мебошад. Ин бом аз 8 қисмати секунҷашакл сохта шудааст ки мисли объективи камера кушода ва пӯшида мешавад. Барои сохтани он маводҳои муосир истифода шудааст ки сабук, шаффоф ва хеле устувор мебошанд. вақте бом пӯшидааст, як нури борик ба маркази майдон меафтад ва ҳангоми кушода шудан ин нур ба як фазои пур аз равшанӣ табдил меёбад. Дар дохили варзишгоҳ бошад яке аз калонтарин экранҳои 360 дараҷа ҷойгир шудааст ки тамоми гирди майдонро фаро мегирад. Ин технология ба ҳар як тамошобин имкон медиҳад ки ҳар лаҳзаи бозиро аз ҳар кунҷ бо сифати баланд бубинанд. илова бар ин, яке аз деворҳои варзишгоҳ пурра шаффоф аст ва манзараи зебои шаҳри Атлантаро нишон медиҳад. Як робитаи зинда байни шаҳр ва варзишгоҳ. аммо Mercedes-Benz Stadium танҳо бо зебоӣ ва технология маҳдуд намешавад. Ин яке аз сабзтарин варзишгоҳҳои ҷаҳон аст. Системаҳои махсуси ҷамъоварии оби борон метавонанд то 2 миллион галлон обро нигоҳ доранд, ки барои кам кардани хатари обрезӣ ва обёрии муҳити атроф истифода мешавад. бо нишондиҳандаҳои махсус ин варзишгоҳ стандарти нави устуворӣ ва экологияро дар ҷаҳон муқаррар кардааст. сохтмони ин варзишгоҳ тақрибан 1,5 миллиард доллар арзиш дошт ва онро ширкати меъмории хок таҳризӣ кардааст. ҷоми ҷаҳон 2026 марҳаборо бо ҷамъи ҳамкоронам дар ҳамин ҷо ба поён мерасонам. Аз барнома хафо намонед ва аз хабарҳои ҷолибу шавқовари ҷоми ҷаҳон 2026 баҳравар гардед. хайр то бозид, то барномаҳои ояндаи мо. шоду пирӯз бошед.